дуруди зиёд тамошобинони сомонаи ман, умедворам ки рӯзгори хубу зиндагии солим доред. ман хостам ки барои шумо як барнома курутоби очагӣ чиста тоҷикӣ тайёр созем. ман ҳоло қарор дорам дар дарғи шариф дар лайлоқ айлоқи мунҷ манзараҳоро як бор нишонти хоҳиш месозам. нигоҳ кунед, инҷо чиста қурути натурални ҳастай. чиста қурути натурални. ҳоло мо барои барномаи хеш 4 дона аз ҳамин қурутҳои тоҷикии очагӣ мебарем. боқӣ мондаашро ҳамин ҷо мегузорем. ман фикр мекунам ки 4 дона басанда аст. аз худованди карим умед дорам ки ин барномаи мо қобили қабули тамошои шумо мегардад. ба дараҷаи обхунук ҳастай ки бовар накарданист. ина то набиёӣ ба чашма набинӣ ҳеҷ бовар намесозӣ. раҳмати калон симанча. ин симанча намешиносина? духтарчаи ман аста. ҳамин хуникиёда гаштай. нигоҳ кунӣ кам кам чеҳрааш диданӣ шудааст. раҳмати калон. хоб рафтем. инҷо хонаи муваққатан иқомат мекардагии ман ва оилаи мо аст. дарунаш сангин аст. як бор қарибтар биё. дарунаш сангин аст. ҳама ҷои ҳамин деворҳо аз сангу лой. ба ҳисоби оне ки инҷо ҳаво хело сард ҳаст, намешавад ки дар инҷо хонаи тавассути семент блок ё бетонӣ барпо созед. танҳо ҳамин хонаҳои овул ҳамаш аз сангу лой омода мешаванд. хонаҳои сангин, лекин дохили ин хонаҳо пур аз меҳру муҳаббат ва садоқати зиндагӣ мебошад. рафтем, давоми барномаи моро пайгир бошед. анакнун мо ҳоло оби ҷӯшомадагӣ аз ҳисоби оне ки қурутҳо камтар сахту сангин ҳастанд, ба муддати 10-15 дақиқа ҳамин қурутҳоро дар дохили ҳамин оби ҷӯшомадагӣ тар месозем. бас тар месозем то он ки мулоим шаванд. ман фикр мекунам ки дар мо ҳамин 2 дона қурут басанда аст. ин 2 таи дигараша суманҷо метавонӣ ки занӣ. ана ин печкаи мо ҳастай. дар дохилаш алов аст ва ин равғани пахтаи талх аст. ҳоло оно ки мо дар инҷо дар навбати дигар равғани зарди чиста очагӣ низ дорем. мо ҳоло дар рафти барнома шуморо ошно хоҳем сохт. хуб, мо ҳоло дар дохили ин каме гӯшт ва пиёз меандозем. хуб, ина гӯшти мо, ина пиёзи мо. тез биё. дар мо мегуфтанд ки агар ки намакро партое ки кам кам ҷирингаз кард, яъне равған ширин шудааст. яъне диди тараққас кард. мо имконияти ҳамин пиёзро партофтаро дорем. ҳамин пиёз бояд сурх шавад. суманҷо биё. ман ин намака дар ҷои худаш мон ҳозираш рафт. мо ҳамин як барои барномамо ҳамин қадар гӯшт накунем ва фикр мекунам зиёдатӣ аст.
زیرا که همه ایو در دیپوت هستن شاید خوردن کروتو برای اینو اینترست نباشه، فقط برای خودی من اینترست هست. الان حالا ما همین گوشت رو نیست با داخل طعاممون میپرتویم. نمک بیار سوان. میتوانی اینجا سوان، کورچه، پیاز، تخته گوشت رو بری. کمتر دیگر نمک میکنیم. یه بار داخل دیگه اگر امکانیت باشه سیوچه تگریفته بیار سوان این طرف. یک سیونکه کن. ما حتما همراه همون سیوچه داریم. اینا نگاه کنید. خوب روید. الان نگاه کنید. وقتی که انهمی کرود آبش در داخل انهمی چیز میبراید، این کیها معین میشه که کرود ملایم شده است، لیکن این بینی ها سخت است. ما کرود رو نگاه کنید، کرود تیکه پاره شد. در شهر تماما شکل دیگر است، در دهات تماما شکل دیگر است. ما نمک نمیسوزیم در اینجا، برای چی که وقتی که همه کرود رو میدازم برای کوک کردن خودش نمک دارد، از این خاطر ما نمک نمیاندازیم. در اینجا باید عادتا همین کارسونچه ما کلانتر باشد، لیکن از حساب اونه که ما نیفته همین رو استفاده برده ایستودیم. این باید همین شکیده هم میگرفتیش خودش مایدش در رفتن میگیره رو خیلی این پرایی. این همین طریق کروتوی چی موندگی هسته این همین شکیده مایده میکنیم. اینا با درجه با مزه که حتی دلم نمیشود که دستویت رو شویی بغار کرد. بینی هم با مزه است. این رو بداهتا یک قاشق ارد نیز میکنی. نگاه کنید به خاطر که شیره پیدا کند. پیشتر بیو اپراتور پیشتر بیار. نه نگاه کنید بالاتر روشنی اومده است، در اون دیگه توفته است. شو اینا نگاه کنید درست شد. اکنون ما در نوبت دیگر امکانیتی ریختن کروتاب رو داریم. اینو خیلی بلندتر بدار. اینو نگاه کنید چیزی کردگی ما آماده شد، تیار شد. ما باید حتما همین رو در دیگ اندازیم. شما برنامه ما رو خواهش میسازم که تماشا سازی خیلی عجیب است. بسم الله الرحمن الرحیم. همین قدر که زور زدیم این قدرش رو نتونستیم که ما به شکل خوب مایده پاره سازیم. خب اکنون نگاه کنید که اینا تا جوش آمده ما فقط باید که چی کنیم؟ کوین. دوستان عزیز ارجمند من، عادتا همین کروتاب تاجیکی رو خیلی در هر منطقه شاید گوناگون باشد، در منطقه ما چنین صورت میگیرد. همین کروتاب
чиста очагии тоҷикиро то ҷӯш омадан ана ҳамин хел бояд кофта бестӣ. Барои чӣ? Барои хотире ки ин бояд чанд қадар ана ҳамин хел омехта шавад, ҳамон қадар маззаш хушрӯтар мешавад. Агар ки ҳаминро кофта наистоди, як тарафаш ҷӯшид, як тарафи дигараш ҷӯш наомад, ин метавонад ки маззаи қуртоби моро камтар тағйир диҳад. Аз ин хотир мо тасмим гирифтем ки ҳамина кофта мислим то ҷӯш омадан. дӯстони азиз, акнун бародарони азизи мо, вақто ки дег ҷӯш омад, маълум мешавад ки қуртоби мо омода шуд. боқимондаи барномаро тамошо созед, ҳатман лаззате пайдо месозед, лаззате мебаред барои зиндагии худ. шояд расму оину як ҳолати ҷаззобияти тайёр намудани қуртоб як минтақа барои шумо қабул шавад ва ҳамин сабаб шавад ки шумо низ шакли мо қуртоб созед. кунун дӯстони азиз, ана ин чиста фатири очагӣ ҳаст ва ин равғани зард аст. равғани зард. қуртоби мо низ омода шуд. ҳоло мо қуртобро истеъмол месозем. рухшонагул, қуртобро гирифта биёр. ҷони падар, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. духтари қанди падар. нигоҳ кунед, ина қуртоб. ина қуртоб омода шуд. ана ин равғани зард. мо аз ҳисоби оне ки ман он қадар имконияти баланд хӯрдани равғани зардро надорам, ман ҳамин қадарашро мепартоям, кифоя аст. дар баъза минтақаҳои Тоҷикистон ан ҳамин қуртобро дар табақи чӯб мекашанд, локи дар мо дар чинӣ мебардоранд. ина мо коса мегӯем бадоҳатан. ва шояд расму оину традитсияи ҳар минтақа фарқкунанда бошад. аз ин хотир одатан дар мо дар асл, дар ибтидо низ дар анҳамин чинӣ коса мебардоштанд. ина нигоҳ кунед. дар номат бораме нигоҳ кунед, ба дараҷаи шидаги ранги симетан шидагиай. ина гӯштош, ина равғани зард, равғани зард. ина нигоҳ кунед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳамто надорад. хело бомазза. шумо низ агар хоҳед ки маззаи воқеи инро чашед, ҳатман бояд аз рӯи барномаи мо чунин шакл қуртобро омода созед. агар нафаҳмедед, ҳатман дар админ нависед, ман ба шумо ба шакли ройгон фаҳмонда мегзарам. нӯши ҷонамон бод. шукри сулҳ, шукри озодӣ, шукри сарсабзиҳои тоҷикистони азиз. касе дар гӯшаи канори Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон бошад, худо ҳифзаш созад. худованд барои якояки мо барори кор диҳад. то барномаҳои оянда.